дар литсеи фанҳои дақиқ, математика, физика, химия, биология ва технологияи иттилоотӣ бо забони англисӣ таълим дода мешавад. илова бар ин омӯзиши маркетинг, иқтисодиёт, менеҷмент, молия ва кори бонкӣ бо забони англисӣ ба роҳ монда шудааст. китобҳои дарсии ин фанҳо аз рӯи барномаҳои стандарти байналмилалӣ чоп гардида барои иштирок дар олимпиадаҳои гуногуни ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ кӯмак хоҳад кард. бо ин равия литсей минбаъд таҳсили хонандагонро дар мактабҳои олии бо нуфузтарини дунё имконият фароҳам меоварад. ба ғайр аз маҳфилҳои фанӣ, маҳфилҳои забономӯзӣ, барномасозӣ ва электроника ташкил карда шудааст. ҳафтаҳои фанӣ дар литсей бо мусобиқаву намоишномаҳо ва лоиҳаҳои илмӣ баргузор мегардад, ки боиси такмили дониш ва ҷаҳонбинии онҳо хоҳад гашт. хонандагони эҳтиёҷманд бо хобгоҳ ва 3 маротиба хӯроки гарм таъмин карда мешаванд.